дар Тоҷикистон версия ё намунаи тоҷикии бозии маъруфи Counter Strikeро омода карданд, ки ҳодисаҳояш дар бинои Душанбе Плаза мегузарад. Ин бозӣ ки аз саҳнаҳои куштору тирпаронӣ ва кордзанӣ иборат аст, аз маъруфтарин бозиҳои компютерӣ миёни ҷавонони тоҷик ба ҳисоб меравад. Намунаи тоҷикии Counter Strikeро ширкати Назаров Production омода карда, чанд лаҳзаи онро рӯзи 7 марти имсол дар интернет гузоштааст. Масъулони ширкат гуфтанд, ба зудӣ ин бозӣ мавриди истифодаи умум қарор хоҳад гирифт. Аммо нагуфтанд, ки сабаби таҳияи бозӣ чӣ буд ва токунун барои сохтанаш чӣ қадар нирӯву пул харҷ карданд. Як нафари огоҳ аз фановариҳои ҷадид дар суҳбат бо радиозудӣ гуфт, таҳияи чунин бозии шабакавии компютерӣ кори саҳлу сода нест. Ӯ рӯзи 11 март бидуни ифшои номаш гуфт, ҳарчанд имконияти гуногуни ёрирасон дар барномарезии объектгаро фаровон аст, таҳияи бозиҳо донишу малакаи амиқро металабад, аз ҷумла таҳияи бозиҳои шабакавӣ. Хурсанд аз он ҳастем, ки дар бозори ватанӣ чунин тавонмандӣ рушд меёбад, гуфт манбаи мо. Аҳлиддин, сокини ҷавони вилояти Суғ, гуфт, чанд моҳ пеш ба бозии Counter Strike гирифтор буд ва тарки одат барояш вазнин афтод. Ҳоло бо шунидани он, ки намунаи тоҷикӣ ин бозии шабакавӣ таҳия шудааст, мехоҳад таҷриба кунад. Бозии Counter Strike солҳо боз дар Тоҷикистон мавриди истифода аст ва асосан наврасону ҷавонон дар марказҳои компютерӣ ба он машғул мешаванд. Аммо версияи тоҷикии он дар ҳоли рӯи кор омадааст, ки мақомот соли пеш ба дари чанд маркази бозиҳои компютерӣ дар пойтахту минтақаҳои дигари кишвар қулф заданд ё моликонашро огоҳ карданд, ки наврасонро роҳ надиҳанд. Волидони чунин кӯдакон аз рӯи қонуни масъулияти падару модар муҷозот мешаванд. Талошҳо барои худдорӣ аз рафтани ҷавонон ба марказҳои дилхушӣ баъд аз як ҷанҷоли хунин пурзур гардид. Дар моҷарои хунини гурӯҳи аз ҷавонони маҳаллаҳои 102 ва 131 пойтахт, ки шаби 2 ба 3 январи соли гузашта рух дод, 2 нафар ба ҳалокат расид. Мақомот гуфтанд, ки ин ҷавонон муштариёни марказҳои интернетӣ буданд.